нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. вай очаҷон яке буғалтум ҳама гов ҷӯшидагиеда барнома ҳама ҷӯшидаги ягона тит ноз кардисфера ман ноз нема метарсм ман зур зада омадам ноз мекунам баш не наметонам Fit me in a Trojan, I don't вай очаҷон яке буғалтум ҳама гов ҷӯшидагиеда барнома ҳама ҷӯшидаги ягона тит ноз кардисфера ман ноз нема метарсм ман зур зада омадам ноз мекунам баш не наметонам politika masalah Полночь на часах, значит нам пора искать танцпол. Все, кого люблю со мной, грусти места нет. No. Я хочу быть с тобой, хочу, чтобы пел со мной. Дарю движения, прекрасная меня. Я так люблю эту музыку. I'm shy. I'm so shy. Not shy, I'll say it. I've been picturing you naked. Черный роза, ты моя глюкоза, у меня крепкий доза. Кайф от души, кайфовать хочу, кайфовать. Руслан любит очень. Танцуйте давай, девушки, шинанай, девушки. Кайф от души, кайфовать хочу, кайфовать. Наши печали реальны, у меня руки немнаны. Я очень устал морально. Кайф от души, кайфовать хочу, кайфовать. Кайфовать хочу, кайфовать. Халима $4000 бояд қиматтар шавад. Сертификати торпазӣ дорумам. Хати вафот дорумам. Нафаҳмидам. И пули чия? $4000. Пули қалинг херас демакр. Ҳоли бес $4000 пули қалинг мар. Пули сертификат окани. Шавдатнома, диплом, торпазӣ. Дар қишлоқи мо гӯспандо дар на диплому дар кора на сертификата. Хай ҳамун хати вафота бигӣ, яке дар кор мешавад. ина занакҷон ба ҳама орзуот расондумад. Ҳама шидак. Деки я айфони дига монд. айфонам дар хона интизор айта занак. пеш диро занак. Сертификатам доштум, дипломам доштум, удостоверение, ҳамаи чӣ доштум. Деки омада дар қишлоқ задум. Чо кади занак чизе гуфтӣ? Не, ҳеҷ нагуфтам, тапака дистам. Я сол тапаки ёд бигир, сертификати шахида метума. Канза, биза ки ё хиштоваи гаренгам. айма печат палескатиёй. Папичкой ман ҷоз истодам фикр дорум. қалими ман $4000 не бояд қиматтар шавад, барое ки ман миллион ҷо хондагим аз машнода сертификату ман нишон медиҳам. Сертификати торпазӣ дорум ман.
сертификати миҷа часпонӣ, сертификати макияж, прическаи профессионалӣ, бо беғарз ай ман чӣ дорам? удостоверение, чӣ? шаҳодатномаи дузандагӣ дорам. Ман ду ҷода дузандагӣ хондагӣ, мина шаҳодатномаи дузандагӣ дорам. Ман бо удостоверение дорам. хати вафот, дафтарчаи меҳнатӣ дорам. Ман трудовая книжка дорам. дипломи программистӣ дорам. дар бораи таваллуд шаҳодатномаи рӯзи таваллуд ман даже дорам. Ман инқадар дорам. халил ман бояд қимат шава, барои ман қаҷора хондам. салом алайкум мардум, салом ба бародарони гариб. ҳузур дорем дар кабинет 14, яке аз кабинетҳои ира мақсад таъриф карданаш қинай, хеле пас заданашам қинай. чӣ гуфтанем бародарҷони азиз? хай дидена ки як гала сертификат доштаи духтар мақсад сертификати рӯзи таваллудша доштаена ки сертификати кай шавҳар ка дигар надорад. не шавҳар надорад меоимад. ин чизое ки ту номбар кардӣ ки ҷон ин абсолютно вақте шу кардӣ дар кор нестад. ту на сертификати хонарӯӣ дорӣ, на хамиркунӣ дорӣ, на говдӯшӣ дорӣ. барои ҳамун агар инами чӣ қадр ҳисоб кунем қалинат ҳамин 16000 ай хали савус павус хурдагӣ набошӣ, солоқ полоқ набошӣ. на ки бигӣ қалин ман мебардорум айма ҳама қатъ дар махи совет медум ки як шу ихтоӣ кун, як шу ихтоӣ кун қурбақа хурда мегардем. худо ҳаматан нигоҳбон боша. бардоро аз саниша хитом бинависӣ, хитом бигириш.